Aleyküm baroro 10 ta modeli nav гифтагим 2020-21 да бурашунга мезанам лайк кавчихин пача сарафром хакне шумо телефон биёрем болои сумтен мешавад хеле телефон биёрем болои сумтен дига модело метем бозори мо шаҳри Қурғунтепа бозори Фаровон дукони 121 ба телефон бозори кучай бор меган инҷа бачаҳо рӯз бузур айна бачаҳо тамошо кунед ҳамаи модели телефон аст лайк кавчихин пача сарафромӯш накунед номери 907 89 18 18 дар камтера Redmi Note 8 гуфта будам бачаҳо ина Redmi Note 8 нархиш 1400 сомон 128 г бо арзон мешавад Redmi Note 8 гуфта будам шумо телефонотуна биёрем болои сумтен мешавад хелиам мада бу A71 гуфта будам бачаҳо камтера данаиш A71 нархиш 2000 сомон састаниш навай ахиш 2000 сомон мешавад шумо телефон биёрем болои сумтен мешавад ина тамошо кунед Redmi Note 10 гуфта будам дар камтера ина Redmi Note 10 2100 сомон бо арзон мешавад 64 г шам мачдура шумо телефон биёрем болои сумтен мешавад ина бачаҳо номери 907 89 18 18 неш A52 дар камтера гуфта будам бачаҳо лайкора бизанед лайкора бачаҳо ба шата бизанед ки до дига канали мо дорем пача сакнем видеои навмон бурояд A52 нархиш 3200 сомон аст ина бачаҳо тамошо кунед ҳамаи модели телефон аст шумо дар чӣ хеле маъқул бошад дар камтера бинависед неш Redmi Note 10 Pro гуфта будам бачаҳо ина Note 10 Pro свет зир сирх зар ҳама моделиш аст нархи Note 10 Pro оперативка 3200 сом бачаҳо тамошо кунед ина бозори Фаровон дукони 121 ба телефон бозори кучаи баҳор буҷа ина бачаҳо номери 907 89 18 18 iPhone 11 S20 S21 плюс ҳама модел ҳаст бачаҳо